Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апохори азиз, ина ма боракума гирифтам. Мехоҳам ки камиам бошад дар бораи ҳамин маълуматҳои гирифтагим абзор кунам ва маълумот батам. Бисёр духтарако навичока намедонанд ки ай чӣ харидорӣ кунанд. Баъзе вақт мегӯянд ки компания фабели қарздор мекардай. Духтарои азиз, ина ҳамин чизое ки ман ҳозир видео кардистам, ҳамёро мо мерем ай магазин, ай бозоро харидорӣ мекунем. Мисол ҳамин зубнои паста барои мо дар кора. Се равно ай иҷа ай компания фабелинг нахарем, ай дига ҷо мехаремш. Во инами духӣ, ина шампун, маска, бальзам, гел, ина ҳамин чора шумо мерен ай дига ҷо мегирин. Рексона, тим боле бода ҳаво гармай, мегирем. Неки духтари азиз, вақте ки ай компания фабели харидорӣ мекунед, главни дорои сертификати ҳалолай ва духтари азиз дониста монед ки рексонаи компания фабели ҳам арақ кардан намемона, ҳам баъзе одамое ҳастанд ки баъди тоза кардан таношон аллергия метиҳад. Вақте ки ай дезодорантдои компания фабели мекунӣ, мисол танотона ҳавора ки хушк мекунад, аллергия наметиҳад. Ва 48 соат нигоҳ кунед, 48 соат навистагие ки бо дили пур мегардӣ ва бошон аҷоиб хушрой. Мехоҳам ки камакакиам бошад барои шумо маълумот батам ва абзор кунам. Духтаракои азиз, мегзарем ба қисми жидкии мала.